Мана, дӯстони азиз, ҳозир биёед, акну иштирокчиёни тимбилдинга мепурсем, ки кадоме аз онҳо барои онҳо писанд омада истодан, рафтан, нарафтан, худашонро чӣ хел ҳис меистанд. Ака Муродалӣ, ассалому алайкум. Чӣ хел эҳсосот доред, акай Муродалӣ? Вообще эҳсосот фантастика, супер, бомба. Не представляете, касе ки наомадагия, ҳатман пушаймони сахт шудагия. Иншоалло, касе ки рафтагия, эйо бо фароғат. Як чӣ хел эҳсосот доред, акай шумо? Иштиёқ. Ҳамон вақт ҷамъбанд ҷамъ шудам. Ҷамъомад бошад. Ана, дӯстони азиз, дар ҷамъомадҳои ширкати Фаберлик иштирок кунед, бизнеси худро созед ва доим ба пеш ҳаракат кунед. Саломат бошед. Азиз, мана ҳама каса мо ина мерем. Ака, бинед, мардуми Фаберлик ҳама хурсандем, ҳама инҷодан. Дӯстони азиз, айна мо дар раҳ рафтестем. Ина якай шӯҳратай. Ана, аки тарафи Ҳусна камера кинем. Ҳусна, бине, ҳама каса анхе рафтестем, бине. Кадомеро ҷиқибам? Дар поён дар кор нест. Робия. Манзараи зебо, манзараи олӣ. Мардуми Фаберлик, шумо хурсандед? Ҳамин хел, дӯстони азиз, агар шуморо хоҳед, ки ҳамин хел хурсанд бошед, зиқ набошед, Фаберлик биёед. Ча манзараи зебое! Хуб. Бахту? Да, Самарканд. Мо расидем, расидем, шамбарие, шамбари. Иждов, иждов, ишала, иждов, иждов, ишала, иждов, иждов, ишала, иждов, иждов, ишала. Диден, чӣ хел мошини гузаштестай. Шамбарӣ, мора интизор шав, ина мо расидем. Дӯст медорам да ҳамин ҷои дигар. Ина мардум фуромадестанд конкретно. Мошини акай Руслан кати. Ина мошини акай Руслан, ай бинен, чӣ хушро ина. Медонистем, дар мошини мешиштем. Охи, ман нафаҳмидам. Ана, дӯстони азиз, мо фаромадем. Ина омадем. Ина акай Муродалӣ. Намасте, Ма намасте. Фирӯза съёмка кайса, Фирӯз мара съёмка Да, да, кайса. да. Ина одам мешнасе, акай Абубакра. Ина иш далера, ина, ина. Вақте ки бозира наметонӣ, мегум, вақте ки бозира наметонӣ. Вақте ки бозира наметонӣ, мегум, вақте ки бозира наметонӣ. Медонистед? Хуб, ана акнун ман мехоҳам барои шумо гап занам, ки имрӯз ман барои шумо омӯзише медиҳам, ки барои шумо кӯмак мекунад, ки ба гурӯҳи ана ҳамин 10 фоиза одамо дохил шавед. Чунки агар шумо дар сетевой бизнес ба ин гурӯҳ дохил нашавед, шумо аз ин бизнес меравед. Фарде ки дар лафзи худ алҳамдулиллоҳ дорад, ҳама вақт муҳтоҷ аст, ки ба пешравӣ, ба қуллаҳои баланд. Мо бо Фаберлик тайёр ҳастем, ки ба шумо дасти Шуморо ба фаррасии рӯзи зодрӯзатон табрик гуфта, бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро хоҳон ҳастем. Бигузор дар зиндагӣ доим шахси муваффақ бошед, доим шахси хушбахт бошед, доим шахсияте бошед, ки ҳамин ханда дар лабонатон ҳама вақт ҷорӣ бошад. Ҳеҷ гоҳ аз мушкилиҳову имтиҳоноти сангини зиндагӣ роҳ афтода нашавед, шикаст нахӯред. Шумо бузург ҳастед, шумо беҳтарин ҳастед. Мо ҳамагӣ фахр мекунем, ки ба мисли шумо бар ин ҳамкор дорем. Бонуи зебо, 100-сола шавед, боз ана ҳамин хел барои шумо рақс кунем. Иҷдор. Вуҷудат бебало бодо, ба ҳар ҷое қадам монӣ, дар пеши под пул биреза. Бигзор чи орзуе ки доред, ҳамаи орзуотон. Сразу угадал. Апай Умеда, ваша очередь. Ҳама вақт танат сиҳат бошад, танат сиҳат бошад, насрин набошад, дига ҳама чиз мешад. Ҳама либосҳоро алиш кунанд, дарши дискотека. Барои хотири апай Ноза якчанд рақсҳои дига мегирифтагӣ. Дута сета шер ба иҷозат гирифтагӣ мерем, як бор дигар чест Ноза рақс. Аки телефонотонро биёред. Телефонотонро биёред.